тоҷикистон дорои табиати зебо ва мероси бою қадимаи таърихиву фарҳангӣ, кишвари амну осоишта ва дар маркази таваҷҷӯҳи сайёҳони ҷаҳон. тоҷикистон кишвари маҳбуб ва ҷолиби диққати дӯстдорони сайру сайёҳати ҷаҳон. тоҷикистони соҳиби истиқлол дар минтақа беҳтарин ва бештарин имкониятҳоро барои рушди сайёҳӣ соҳиб аст. дар маҷаллаи сайёҳии бритонӣ Wendels, ҷумҳурии тоҷикистон дар қатори 10 кишвари ҷолибтарин барои сайёҳон эълон шудааст. шабакаи иҷтимоии Globstops ҷумҳурии тоҷикистонро дар сархати 10 гунаи кишварҳои ҷолиб барои сайёҳони саргузаштӣ ҷой додааст. нашрияи русияи маҷаллаи маъруфи National Geographic шоҳроҳи бадахшони тоҷикистонро ба 10-гонаи роҳи зеботарини дунё шомил намудааст. тибқи ба қайдгирии маҷаллаи Top 100 кӯҳҳои бадахшон дар рӯйхати мавзеъҳои ҷолиби сайёҳии дунё ҷой дорад. нашрияи The Independent пойтахти тоҷикистон шаҳри Душанберо ба ҳайси 10-гонаи мавзеъҳои бехатар аз рӯйи таъмини амнияти шабона арзёбӣ намудааст. тибқи омори расмии Созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ, ҷумҳурии тоҷикистон кишварест ки сайёҳии он дар ҳоли рушд қарор дорад. маҷаллаи сайёҳии бритонӣ Wendels: тоҷикистон аз лиҳози низоми соддаи гирифтани раводиди навъи сайёҳӣ дар рӯи хати 5 кишвари пешсафи ҷаҳон мавқеи 4-умро ишғол менамояд. тоҷикистон дар радабандии ташкилоти байналмилалии British Backpacker Society аз рӯи имконияти сайёҳати саргузаштӣ ва пиёдагардӣ ба 10-гонаи аввали кишварҳои беҳтарини ҷаҳон шомил шуда дар ҷойи 7-ум қарор дорад. аз ҷониби департаменти давлатии штатҳои муттаҳидаи Америка, тоҷикистон яке аз мамлакатҳои амну бехатари сайёҳӣ эътироф шуда барои сафар ба шаҳрвандони Америка тавсия дода шудааст. марҳабо ба тоҷикистон.